ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерора канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. топови ҷангори вазни нимёнаи UFC Иен Гери ба чемпиони пешинаи вазни худ Билол Муҳаммад визов дод. Билол Муҳаммад ба Камару Усман визов доданро идома дода истодааст. худи Усман бошад гуфт ки ба наздикиҳо нияти ҷангидан надорад. пас чаро ки Билол ӯро ҳоло ҳам ба муҳориба даъват карда истодааст? чунки Муҳаммад аз ман гурехта истодааст. боз ӯ номи Шон Бредиро гирифт, номи шахсеро ки ӯ аллакай бо тариқи нокаут шикаст дода буд. медонед ҳақиқат дар чист? агар ки Билол Муҳаммад Мадаленаро шикаст медод, пас ӯ бояд ки зидди ман дар Чикаго меҷангид. барои ҳамин рафтори дуруст кун, шаҳри худро ноумед накун ва муҳориба зидди манро дар Чикаго қабул кун. ба наздикӣ во мехӯрем, гуфтааст Гери. ва Билол Муҳаммад ба ӯ ҷавоб дода навишт ки моҳи ноябр во мехӯрем, ахмақ. чӣ гуна ки мебинем ҳардуяш барои муҳориба зидди якдигар розӣ шуданд ва чӣ гуна ки чанд муддат пеш гуфта будем, дар пеш дар вазни нимёна мо шуморо муҳорибаҳои беҳтарин интизор аст. топови ҷангори вазни 61 кг UFC Кори Сентхаген боварӣ дорад ки ӯ рақиби навбатии чемпион Мераб Дувалишвили мешавад. боварии Мераб аз муҳориба ба муҳориба зиёдтар шуда истодааст. бо ӯ ҷангидан шавқовар мешавад. фикр мекунам ки маҳз ман ӯро манъ карда метонам. ман хеле сахт чемпион шудан мехоҳам ва бесаброна ин чиза интизорам. ӯ гуфт ки охири сол ҷангидан мехоҳад, моҳҳои ноябр ё декабр. ман тайёрам ки дар ин моҳҳо бо ӯ муҳориба гузаронам. маҷбур мешавем ки каме дигар интизор шавем ки ҳама чиз тасдиқ шавад. лекин ман боварӣ дорам ки муҳорибаи унвониро ба ман медиҳанд, гуфтааст Сенхаген. ва дӯстон, дар ҳақиқат бо эҳтимоли калон рақиби навбатӣ Мераб Дувалишвили Кори Сенхаген шуда метавонад, ё ин ки ғолиби муҳорибаи Пётр Ян ва Маркус Маки, ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 27 июл дар турнири UFC Fight Night дар Абу-Даби мегузарад. чемпиони вазни сабук UFC Илия Топурия боварӣ дорад ки дар як рӯз ҳам Ислам Махачев ва ҳам Педи Пимбледро шикаст медиҳад. гӯш кунед, агар ки ҳама чиз аз ман вобаста мебуд, пас аллакай ҳафтаи меомадагӣ мо дар Испания турнири UFC мегузаронидем, ки дар якум раунд ман бо Махачев меҷангидам, а дар дуюм раунд бошад Пимбледро ба нокаут равон мекардам, гуфтааст Топурия. дӯстон, шумо оиди ин суханҳои Илия чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Ислам Махачев дар муҳорибаи Дастин Порие зидди Макс Холлоуэй прогнози худро дод. ба назари ман Дастин пирӯз мешавад. ӯ ба ман гуфт ки ин охирон муҳорибаи ӯст ва ман боварӣ дорам ки ӯ ба ин муҳориба бо омодагии хуб ва бо ҳамаи малакаҳои худ мебарояд ва муваффақ мешавад. аз ҳамаи рақибоне ки зидди киҳо ман ҷангидагиам ду нафарро махсус эҳтиром мекунам: Александр Волкановский ва Дастин Пориеро. онҳо инсонҳои хубанд ва ман бо онҳо ҳамсуҳбатам, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Дастин Порие ва Макс Холлоуэй аллакай рӯзи 20 июл дар турнири UFC 318 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир шуда барои камарбанди BMF мешавад. айни замон ин камарбанд дар дасти Макс Холлоуэй аст. боз ёдовар мешавем ки ин сеюм муҳориба байни онҳо хоҳад шуд. дар ду муҳорибаи гузашта Дастин пирӯз шуда буд ва боз ногуфта намонад ки барои Дастин Порие ин охирон муҳориба дар карьераи касбиаш хоҳад шуд. шумо ба прогнози додаи Ислам Махачев розӣ ҳастед ё ба фикри шумо ин дафъа Холлоуэй ғолиб шуда метавонад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.